Салом алейкум бо мардуми тоҷик, бо бародарони муҳоҷир, дар ки ҷое бошед, зинда бошед. Ҳамин навори гирифтаи мо имрӯз ба хотири ана блогерои тоҷик, блогерои шайтони тоҷик, блогерое ки хуни муҳоҷирора хӯрданд, блогерое ки як гап нашидааст, дар экрани телефоншу сразу номри Сбербанк битоиқа вақтаву ай муҳоҷиро фақат талаб мекарде, ки 100 сумай, 50 сумай, 500 сумай, 1000 сумай бигзаронед, ки фалонӣ дар фалон ҷо фалон хел шидааст. Не ки шумо хуни миллата хӯрде, хуни бачаҳое ки дар муҳоҷирӣ ҳастанд хӯрде. Шу имрӯз бачаҳои муҳоҷир дар қади раҳ зиндагӣ доранд. Имрӯз ай кор задагӣ сир мукардагианд. Имрӯз мо дар қади раҳ зиндагӣ мекунем, як блогер ба қадри мо намерасад. Мо дар вокзалҳо ховем, бачаҳои тоҷик дар вокзал хованд, бачаҳои тоҷикҳоро ай вокзал задагӣ сир кардагианд, дар беруно хованд. Имрӯз дар ҷое блогерои тоҷик, дар ҷое имрӯз ки хомӯши мирдагие? Барои чира ки имрӯз як ҷо намешав, як картана муне куневу сум ҷамъ куне, ай Тоҷикистон, ай дигар ҷо вай мо бачаҳои муҳоҷира роҳӣ куне? Барои чӣ намекуне? Барои чӣ наметуне, ки як общежита ҷамъ куне, сум ба як общежита снимать куне, бачаҳоро бале дар общежит монета, ки зиндагӣ кунанд? 2 моҳа суми общежита дода наметуне. 8 сол, 10 сол мешавад, ки шумо хуни моро хӯрдаисте, хуни мо муҳоҷироро хӯрдаисте. Имрӯз мо муҳоҷиро дар қади раҳ бесоҳибем. Имрӯз муҳоҷирои мо барои як брида нами, як лави нун мо муҳтоҷем. Мо бесоҳиб мондагием. 3 ҳафта мешавад, ки мо дар карантинем. Касе моро намепурсад, ки шумо чӣ кор мекунед, дар ҷое чӣ ҳол доре. Именно ман ба блогерои тоҷика гуфтаниям, мо блогерои тоҷика гуфтаниям ва ягон касига кор надорам. Шумо тоҷикҳо то динара суми муҳоҷирора ҷамъ карде, бурде дар Бангладеш, мардуми мусулмона ёрдам карде. Барои чира ки имрӯз наметуне, ки муҳоҷирои худтуна ёрдам кунед? Барои чира барои як занак 1,5 миллион сума ҷамъ карда тунисте, сума байни худту гум карде? Барои чира ки имрӯз шумо наметунед, ки як муҳоҷира ақалланаш 10 каса ҷо кунед? Барои чира? Барои чи муҳоҷирора бо дигар муҳоҷиро ёрдам кардаистанд, шумо ёрдам намекунед? Шумо кӣ буде хиту? Як бор бесте, 10 сол ақиби хиту нигаҳ кунед, кӣ буде? Ай вақте ки блогер шиде, суми муҳоҷира ҷамъ карде, гирифте, кӣ шиде? Имрӯз мере, дар сари як стол мешине 10-20 блогер дар Тоҷикистону ид ва ид ҷанг, бахеливу душманиву ана ҳамаи гапу чапу шапошап, ид ва ид. Имрӯз ӯ рӯз нест. Мо мирдестем. Мо имрӯз намрем, пагаҳ мемрем. Мо вазъият мубадай дар Москва, мо вазъият мубадай дар ҳама шаҳрҳои Россия, не только дар Москва. Ман ин ай Москва нестам, ман ай дигар шаҳрам, ман ай Челябинск область, ай город Магнитогорск. Фаҳмидӣ? Шумо имрӯз барои чум кардам конкуренция, барои дигар коро время ёфте, сум ёфте, мардума фан карда билет мефурӯше. Зиндагии худтуна бояд як хеле пеш куне. Ид бояд ай ид зоид боше, ид ай ид бояд ки як хеле куне, ки якта Ламборҷин харид, бояд тегат бояд як чизи гап харе. Не ки мо муҳоҷиро дар азоб гирифторем. Мо муҳоҷиро суми квартира пулӣ надорем. Мо муҳоҷиро намедонем, чӣ кор кунем, гиҷо бирем. Моро раҳи ватан муристай. Мо ғариб будем, ҳозир мурдоҳои мо ғариб шидагиянд. Ҳозир мо худмо ғариб шидагием, мо ҳозир бечора шидагием. Имрӯз ба ҳеҷ каса дар кор нестем. Мо то динара дар кор будем. Ҳар як тайти номери телефон мегузошти дар экрани телефонот, картаи Сбербанк мегзарунди дар телефоноту, мегуфте, ки бародарои аҳли ислом, ҳамин хел, ҳамин хел, ҳамин хел бигзаронед. Шумо мегзаронде, шумо кор мекарде, шумо дар Тоҷикистон мебурде, бай бевазанакуро хона рост мекарде. Имрӯз барои чира ки ҳар як муҳоҷир зори як сумай як тай ту намехеза, ёрдам намекунӣ? Кадамед мана чизе гуфтанӣ боши, агар дар тай нами ана видеои ман бинавис. Ман шуморо бо ҳоли видеообращение мекунам барои шумо. Ман мебинам, ки бо шумо чӣ хел дар ҳамин видеообращение ман реаксия доре, мана чӣ мегӣ. Раҳмат кина падари Иззат Амона, раҳмат кина падари ӯ дигариша, номша фуромӯш кам. Фаҳмидӣ? Бо ҳами бародарорани ҳаста кофири бадбахтое, ки ҳақорат мекунанд. Мардани ту беҳай, ки як мардаке, ки шав хов нест, рӯз хов нест, мехеза, ғами миллата мехӯра, дар пайи кор бора, ая ҷо ая кас картишка мегира, як кас пиёз мегира, як кас савзӣ мегира, мебара, дар вадари хонаи мардум меспора. Чӣ хеле ҳаст нест, як хел шағолои мо гирехтагӣ рафтагиян. Имрӯз тема наменанд барои муҳоҷиро, ягон гап нест, зиндагии хиту тенҷи оромай. Ай, шумо хоҳиш мекунам, кадиме ки номрои телефони Иззат Амона медуна, бай мана равон кунам. Боқӣ дар амони Худо боше. Худованди Карим ҳар як муҳоҷире, ки дар муҳоҷират аст, Парвардигор нигаҳбонаш бошад. Худованди Карим ай балоҳои замину осмонӣ ҳар яктаи мову шуморо нигаҳдор бошад. Ҳозир мо нун нахӯрдестем, ҳозир мо хун хӯрдестем. Ҳозир мо намедунам ман чӣ кор кунам, ки ҷо барам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.